ассалому алайкум ҳамватанони азиз, умедворам амагӣ сиҳату сарбаланден. 50 ҷойи корӣ барои мардҳо, шахсое ки электрикира метавонанд ва клатчикира, яъне ки клатка карда метавонанд, барои ҳамоно ҷойи корӣ 50 нафар дар кор аст. амагӣ ва барои маълумоти бештар, барои условиҳош, нархи навош метавонед ки ба рақамҳои болои экранбуда занг бизанед ва маълумоти бештара аз худи ҳамин бародар бигиред. Худованд нигаҳбонтон, дер накунед. ассалому алайкум ҳамватанони азиз, хонаи фурӯшӣ фавран фурӯхта мешавад. қарор дорад дар Калужский област, Дзержинский район, деревня Мишево. Хонаи 50. хона иборат аст аз 22 сотих замин, нархша соҳиби 630 та мегӯяд. Боз муомила дорад. барои маълумоти бештар метавонед ки ба рақамҳои болои экранбуда занг бизанед ва то чӣ қадаре ки мо тонистем худи хонара дар навор гирифтем ва метавонед ки аз ҳамин навор тамошо кунед, бибинем.